салом алайкум бинандагони азиз ва обунатчинони гиромӣ. Мо тасмим гирифтем ки номи ютуб канали худро иваз кунем, дар он наварҳои умумӣ гузорем, хабар, ҳодисаҳои иҷтимоӣ, ҳамон чизое ки барои умуман аудитория муҳим аст ва ҷолиб аст ва бинандаи худро пайдо карда метавонанд гузорем. ҳамчунин наварҳои пандоандарзиро низ мегузорем барои шумо. кӯшиш мекунем ки сари вақт, зудтар, саҳеҳтар ва сареътар наварҳои худро пешкаши шумо гардонем. зинда бошед, обуна шуданро фаромӯш накунед. ҳамчунин метавонед наварҳои моро ҳисса кунед, яъне бознаш созед.